санаи барқароршавии парвозҳои байналмилалӣ дар Русия дақиқ шуд. муовини сарвазири Русия Татьяна Голикова дубора барқарор шудани парвозҳои байналмилалии ҳавоӣ дар Русияро эълон кард. иҷозати парвозҳои байналмилалӣ дар Русия санаи 15 июли соли равон оғоз хоҳад шуд, гуфт муовини сарвазири ин кишвар Татьяна Голикова. барои барқарор кардани парвозҳо бо кишвар се омил муҳим аст. бемории COVID-19 бояд ба 100 000 нафар аҳолӣ тақрибан 40 нафар бошад. афзоиши миёнаи шабонарӯзии сироятҳо набояд аз 1% зиёд бошад ва панҷшавии вирус набояд аз 1 нафар зиёд бошад. фаъолияти дубора ба роҳ омадани парвозҳои байналмилалии ҳавоӣ ба туфайли коҳиши дарозмуддати бемории коронавирус дар Русия имконпазир гардид, гуфт муовини сарвазир. ёдовар мешавем ки бар асари пандемияи коронавирус Федератсияи Русия парвозҳои байналмилалии нақшавӣ ва чартериро санаи 27 март ба таъхир андохт.